салом алейкум мегум ба халқи тоҷикистон, салом алейкум мегум ба ҳама ёру дӯстон, саломи гарми ман ба ҳама мухлисон. ай шаҳри чорух дарон части полигон, ҳамихе мегузара хизмати мо дар ватан, мо ҳама лашкарем саф ба сафтан батан. як рӯз мебинӣ ки меём тарафи хона, зиғнаша модар ҷон бача паҳлавонай. ҳамихе мегузара ира медонам ки ман ҷонакам шишта ҳозида хона гирья дора. ман медонам ки тира гапи мардум мекиша, мебинӣ ки омадам барақас туй дора. ҳей ман меомай аскарӣ, ҷонакам мепарӣ, ман меомай аскарӣ, ай хирсанди мепарӣ, ман меомай аскарӣ, ҷонакам. кадроме дуролтони мана хурдагӣ бошӣ 10 та кадра меёрӣ. ман ҳамитида гуфтум, фаҳмидӣ? ту кӣ? чӣ дорӣ мана кокстаҷа? так начим гӯш кун мара. ай ҳафта дарса тайёр накарда омадӣ, бо гӯшота нашишта омадӣ. ай чӣ ки гӯша бе ту мара медонӣ ман чӣ хелқи бад дорам. вақти ман гап зани паста нигоҳ кун, мана нигоҳ накун. оли мактаба тамом мекунӣ ку ман худам тура ба дасти худам аблавада бурда месупорам. ҳайво ҳами одамо кӯчада гуфтестанд ки осили 2021 хунук зад роҳи Россия кушода мекунад. туям шунидӣ? мада фарқ надора раҳ мекушодёни ма гражданство дорам. ношукр туда фарқ надошта боша мада фарқ дора. ма билет гирифтагиам, баъди 2 рӯз мепарам Москвада. инми бачаҳо ҳамашон билет гирифтаи буданд. деки ягондашон парида нарафтан ранги ту. ма собствени самолёт харидагиам. ма мерам. гӯш кун, ранги ту воймаҳора ман миллионташа дидагиам. рақати ма войма накун. ягон хел самолёт памолёт вертолёт надорӣ, фаҳмидӣ? агар як бори дига қати ман мехоҳӣ шӯхӣ кунӣ, дар пешони туям ранги пешони худам барӣ, мӯрча мекашам, фаҳмидӣ? авача фигура мана дидестӣ? ман ҳар рӯз тренажерни зал дар машқ мекунам. ман качокам.